ای بخواد چند دقیقه شما چند تسن را؟ ایرا چند تسن شما؟ 15,000. بازار چند تشکر با؟ یورا چند تش میگن آقا؟ السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. برادران عزیز خوش آمدید به کانال تاجر خرید و فروش. در ویدیو امروز بقچه‌های مایده، بقای کلان، گاوهای شیردار، بز، گوسفند همه هستند. حتما ویدیو را تا آخر تماشا کنید و دستگیری خود را فراموش نکنید. لایک با بگیره یا بجخی. اگر بتونه برادرای عزیز ویدیو را поделиться کنید و یک کانال برادر ما توصیه میتونم، بهترین کانال در بازار یعنی قرآن چی نرخ نوای همش камера мекунад، помидор، бодринг، масалан любой чиро камера мекунад، пешкаши шумо мекунад. Ссылкаи каналаш дар описания ва дар комментария закрепить кардага, ҳатман бидрои подписаться кунед. Худованд нигаҳбонтон бошад. Видеои имрӯзаро то охир тамошо кунед. ای بخواد چند دقیقه شما چند تسن را؟ ایرا چند تسن شما؟ 15,000. بازار چند تشکر با؟ 13,000. 13,000. نزنم و چه برا بچوشم. آرپش بسیار زور میاد. سلام علیکم اکا. چند اکا؟ 10. بازار یگون تو نرخش نکرد؟ بازار نرخش نکرد؟ چند؟ چند لیتر شیر میته اکا؟ 10 و 10 لیتر اوس شیر میته؟ چندش میگن اکا ایرا؟ 10. بازار چندش که؟ 8 6 надодениш ба? Чанд сола? 2 сола. Кунҷора хӯрдагия? кадом чанд? чикор кан? ҳол мерам. Яким ша. Савдош нега? Не я. И савдош нега яка? Чандаш меган яка? 20,000 сомона 16 ташкар. Диге асар ма асар камераш кида. Ҳар чайхта я? Чанд сола? Қариб 1 сола. Ҳар диш? Ранги ки дигуни кан. Чандиш мегӯ яка? Акӯй меша 36 мегӯ, меша 37, муомилагиш ҳаст, арзон меша. Бозор меша 33 гузишта ва 32. Баъд надоденаш? Кунҷора хӯрдагӣ нест олия? Чанд сола? Чанд сола? Қариб 1 соланд, таги 1 сола. Сортошон хубанд неки? Ҳо, ҳо, маълума. Худованд баракат. Салом алейкум ака. Ира чанд мегӯед шумо ака? 6,000. Бозор ягон кас нархш накард? 5.5 та. Ёра чандиш мегӯн ака? Армош 1.5, бош 13. Ина ёшу? Ёш 13. Ё чанд сола? Як сола гузаштагия? Салом алейкум. Акайра чандиш мегӣ? 28. Бозор чандиш ка? Бозор 26. Надодем ба? Чӣ ба? 2.80 кардем, 2.80 та надодем, а? Ё дига намефарад. Намепарам, наметонам. Ҷиан. Ира чандиш мегӯяд ака? Ҳа? Ҳафта? Бозор чандиш ка? Шаш? Надодениш ба? Чанд солаи? Сола гузаштагия. Ду сола гузаштагия? Мошоаллоне ки бихай биха ҷон мешаванд ки. Майдоне ки ҷорахрак бовагия. Бизана дар меёфта бошӣ? Не, намезанам. Ҳам ҳамё бошанд. Чандишу мегӯяд ака? Чандишу мегӯяд? 5,5 ҳазор иша, 6 ҳазор рӯш. Чанд сола? Ҳардуш 2 сола. 2 сола? Кинҷоро хӯрдагӣ нестанд? Не, ё кафарбия. Ё барои боқидан туғришдагиана на ту. Бо ғинаҷинан ҳардуш иш бо и бева кисте ай. Оре и хез мегире озда боло. Чӣ надора? Бғаз нест ая? Бқа бқа хой, не. А, бқа хой я? Ина рафти, рафти. Пурсем пардега. Иша чанд мегӯ ака? Ҳамон панҷни? Иша ҳам қанаат кардам. Ёра чандишу мегӯ ака? Ёра ҳафтсади, шашсади, 550. Чанд сола? Ҳа? Тирамоҳ. Ол як сола шудагӣ нестам ё? Шаш сола шудагӣ нестам. Ё 6 сола шудагӣ? Инами 6 сола шуда. Пашми 6 сола шуда. Ё тари наран ё мода ё? Нар, инауш мода, ки сеташ нар. Ёра чандиш мегӯ ака? Ҳа? Ин ай сфеда чанд сум мегӯ? Неми сфеда? Сфеда. Сфеда 21 гирифтем ака. Ёра гирифтагӣ? Наран ё мода? Нарам дора, моданам дора, ҳамаша. Ҳамаша чанд сум гирифтӣ? Ина ина миёр ҳамаша чанда гирифтӣ амаки? Ё 7000, 5000 сеташ. Сеташ 5000? Оя тигаша чӣ номлангиша? Оя 1,5. 1,5 та? Салом алейкум ака. Амира примерно чанд кардан бозор? Шумо чандш мегӯед? 24 та. Ягон қассоб надидед чанд кило гӯшт мекарда бошад тахминан? Ёра чандишу мегӯ ака? Ҳаштади? 850-и? Ҳардиша? Ҳардиша? Чанд сола? Я тигаш чӣ? Я тигаш чӣ? Воям 8,5. Ишам 8,5. Чанд сола? 2 моҳ, 2 моҳ. Чӣ даме партоё? Интернет. 8,5 я? Чанд сола? 4 моҳаем тари. 4 моҳа я? 3 моҳа ҳам не. Наран омода? Модару мода аралаша. Ёра чанди мегӯ ака? 2,5 ҳазор? Ё ҳамаш мода на? Ё дар мобайн ҳам бихачаҳо гаштагӣ парида навҷа ёд гирифтагӣ. Э бача. Бира бия бия чӣ қача бира бия. Накамша. Салом алейкум. Ира чандташ мегӯ ака? Ира 67 гуфташта. Шашта ҳафта? Шаш Бо ҳафта? кам мешавад. Бозор чандиш ка? Бозор даҳани хеле чизе мегӯ гуфтам. Не бозор бозор ягон кас нарх шудаги нест? Карасия. Чандиш мегӯяд? Саҳар ё ки ҳозираш? Саҳаринаш. Саҳаринаш. Саҳар 64 ним карда, ҳозир 6050 сом. Надодем ба? Ия ия боқидаген ё ки ай гови худна? Не, моле ҳем чи. Молои худтуна на? Чи буд? Ҳеч рост. Салом алейкум, ака. Чанд мегани гова шумо? 8500. Бозор чандш кард ба? 78, 78. Бай чанд литр шир мета? 2 литр сар, 2 литр бега. Бай чандум гусалаша? Хуб қача аю? И бу қача 3 моҳа шида? 20 000 савдо шуда. И чанд ҳазор савдо шуда, ка? 20 000. 20 000 савдо шуда. Литр шир метавон. 20 литр шир. 3 сатил ҷӯшидаги нашуд, бу 5 литр дига дорам.